Қабр барои мо мегуфтааст, ки бо худ биёред чӣ аст? Мегуфтааст: ана байтул ваҳда, ана байтул ваҳда фаҳмил мунисан ва ҳува қироатул Қуръон. Якум, бародарони азиз, аз ҳоли худаш қабр баён мекунад. Мегӯяд: ман хонаи танҳоиам. Бародарони азиз, яъне бинем, ки мо ҳар нафаре ки аз мо мегзарад, худашро танҳо мебарем, дар хонаи қабр мемонем. Салом, дӯсто, ман ба шумо ҳиҷомаи бепулро барои мардҳо ва занҳо дар шаҳри Москва пешниҳод менамоям ва ҳамчунин доруҳои гиёҳӣ барои меъда, дил, биноии чашм ва простатит, дароз намудани муҳлати ҳамховагӣ, сафедшавии пӯст ва ҳамчунин барои меъда, дил пешниҳод мекунам ва инчунин бурда расондан ройгон мебошад ба ҳамаи шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон. Салом алейкум, бародарои аҳли ислом. Аз ширкати акай Муҳаммад, Ҳоҷи Муҳаммад, одаморо гирифтем, граница бурдем, акао. Ина Мазда, ина мошино, ака, ҳама мошино бурдем, овардем шона, ака. Ин рӯз 15-09-2024 ини акаора ҳамаша бурдем, овардам. Ака, чӣ хел рафте омаде? Раво 100%. Ягон майда хавотир нашем, мардуми Тоҷикистон. Ягон камбудӣ шуда? Ягон камбудӣ, 100% нағз рафтем, нағз омадагем мо. Ягон хавотир нашем, мардуми Тоҷикистон ҳамаш 100%. Ҳақиқатан ҳамин танҳоӣ, бародарои азиз ва гиромӣ, як даҳшат дорад худаш. Вале ҳатто дар ҳамин бинен, мардумеро ки зиндонӣ мекунанд, ҳамонҳоеш ки гӯем хела ана ҷинояти вазбин мекунанд, онҳоро мебаранд, дар одиночка мешинонанд, яъне дар як камерае ки танҳо бишинад, зеро ки танҳо нишастан барои одам бисёр як мушкил, як сахтӣ дорад. Қабрам ҳамира гуфтеса: ман хонаи танҳоиам, шумо ҳамроҳи худтон мақсад як мунисе биёрен, як дилбардоркунандае биёрен, ё бигем барои худтон як ҳамрае биёрен, як рафиқе биёрен. Гуфт: ягона хонаи танҳоӣ мара одаме эҳсос намекунад, ки ӯ бо худаш чӣ меёрад? Ӯ бо худаш қироати Қуръон меёрад. Бародарои азиз, ҳақиқатан Қуръон мӯъҷизаи илоҳӣ аст, моро ба сӯи беҳбудиву ба сӯи некии зиндагӣ далолат мекунад. Хуш ба ҳоли он касоне ки дар дунё Қуръон мехонанд, хуш ба ҳоли он касоне ки ҳар рӯз, ҳар рӯз коршон ҳамин аст, ки ё аз қисми саҳар, ё аз қисми шаб, ё аз қисми нимирӯз инҳо тиловати ба Қуръон, яъне ба тиловати Қуръон машғуланд. Ҳаргоҳе ки шумо дар дунё Қуръон мехондаен, хонаи қабр мегӯяд: ту дигар танҳоиро дар дохили ман эҳсос намекунӣ, зеро дар он ҷо Қуръон ҳамроҳи ту ҳаст. Бародарони азиз ва хоҳарои меҳрубон, аз хондани Қуръон шумо бубинед, ки дунётонам агар аҷр мегирӣ, савоб мегирӣ, нур мегирӣ, хайр мегирӣ, подош мегирӣ, хонаи қабртам аз Қуръон чӣ қадар бобаракатай. Баъд аз он гуфт: ана байту зулма фаҳмил сироҷан ва ҳува салатун фи ллайл. Гуфт: дуюм чизе ки хонаи қабр ба мо маслиҳат додисай, ки дуюм чизе ки бо худ биёрен, баъди оне ки қироати Қуръон ҳамроҳат ҳаст, дуюм чизам бояд ҳамроҳат бошад, зеро ки ман хонаи торикиям. Бародарои азиз, шумо бинед, вақте агар чароғ набошад, вақте дар хона торикӣ бошад, чӣ қадар дар ин ҳолатам қалбҳои шумо танг мешавад, чӣ қадар худотонро нороҳат ҳис мекунед, дар ҳол барои худтон рӯшанӣ мекобед. Қабр мега агар хоҳӣ ки хонаи ту аз торикӣ наҷот ёбад, рӯшан бошад, барои худат намози шаб биёр. Яъне ҳамроҳи худат намози шаб бигӣ биёр. Вале имрӯз бародаро ва хоҳарои бисёр дорем, ғайри ин 5 вақт намоз бо намози таҳаҷҷуд доранд, яъне намози шаб доранд. Имрӯз бисёре аз бародаро мебинӣ барои мо занг мезананд ки аз соати мисол ман 2 мехезам, аз соати 3 мехезам, хулас ҷогаҳ ки гарм шад тарк мекунаву барои хотире ки хонаи қабраш мисли ҳамин хонавори рӯшан бошад, мехезад намози таҳаҷҷуд мехонад, хоҳ 2 ракат мехонад, хоҳ 4 ракат мехонад, ки мо дар бораи намозҳои таҳаҷҷудам дар барномаҳои пешинмон маълумот дода будем. Шумо аз унҷа ҳам метавонед дар бораи намози таҳаҷҷуд маълумотҳоро бигиред. Барои ҳамин ҳар касе ки намози шаб дорад, бин агар хонаи танҳоиш ба қироати Қуръон, агар аз танҳоӣ раҳо ёбад, торикии хонаи қабри ту ба сабаби намози шабут рӯшан мешавад, зебо мешавад. Вале дар як ҳадис хондум, Абдуллоҳ ибни Салом ҳадиса ривоят мекунад. Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт: я айюҳаннос афшу салом ва атъиму таом ва саллу ва носу ниём тадхулул ҷанната бисалом. Эй мардуми мусалмон, эй умматҳои хубу неки ман, шумо гуфтанд дар байнтон ҳеҷ гоҳ салома тарк накунед. Яъне бар касе мешиносӣ намешиносӣ, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотура тарк накун. Дуюм, ҳаргоҳе ки агар имконияту шароиттон бошад, хайр ва эҳсонро тарк накунед, садақа кунед. Сеюм, намози шабҳотона хонед. Ҳазрат ба чӣ гуфтанд? Гуфтанд агар ин се амалда пойбанд бошед, тадхулу ҷанната бисалом, шумо дохил шавед дар ҷаннати пурнозу неъмати Аллоҳи меҳрубон. Баъд аз он ҷаноби Ибни Ҷавзӣ барои мо бародарони азиз фармуд ки ана сеюм чизеро ки қабр мегӯяд, мегӯяд ки ана байту туроб, ана байту туроб фаҳмил илайя фирошан ва ҳува ал-амалу солеҳ. Сеюм чизе ки хонаи қабр моро мегӯяд бо худтон биёрен, мегӯяд ман хонаи хокум. Яъне хонае ки мақсад дар дохили ман ин рахтҳои мулоим, қолинҳои мулоим, курпачаҳои мулоим, ин диванҳои мулоим дар дохили ман нест. Агар шумо хоҳед ки хонаи ман ба қолинҳову бо диванҳову бо курпачаҳои мубаддал, бо курпачаҳои мулоим мубаддал шавад, шумо ҳамроҳи худтон амали солеҳ биёред. Бародарони азиз, ба Худои меҳрубон қасам, имрӯз вақт дорем, фурсат дорем, пойбанди амали солеҳ шавем, зеро ки соате меояд ки вақте ки дигар Аллоҳи меҳрубон як дардеро дар мо шумо мегузорад ки бо ҳамун дард дунёро падруд мегем, дигар имкони ибодату итоату амали солеҳ намешавад, дигар пушаймон мешем, барои мо ҳеҷ нафъу фоидае надорад. Шумо медонед ки вақте инсона сураи Муъминуна бинен, ояти 99-ра, Аллоҳи меҳрубон мегӯяд вақте ки ман инсона ҷонша мегирам ва ӯ вақте ки меояду мебинад ки инҷа ҷои амали солеҳ аст, инҷа ба амали солеҳ ту иззат меёбӣ, қадр меёбӣ. Хеле ки ҳазрати Умар гуфтанд иззу дунё билмол ва иззу лохира бисолиҳи аъмол. Дунёда пулдор мардум 4 танга дорӣ, иззат дорӣ. Ҳазрати Умар гуфтанд, лекин охират акси ин аст. Касе амали солеҳ дорад, ӯ иззат дорад, ӯ нуфуз дорад, ӯ эҳтиром дорад. Барои ҳамин Аллоҳи меҳрубон мегӯяд, вақте ҷони бандаро мегирам дар сураи Муъминун, баъд мегӯяд қола рабби ирҷиъуни. Баъд мегӯяд Аллоҳи меҳрубон, як бори дига ҳамин ҷон мабо пас намегардониву мара бар дунёе ки зиндагӣ мекардум ба ҳамун дунё бифиристӣ. Бародарои азиз, ҳоло агар бинем барои чӣ банда ин орзура мекунад, барои чӣ банда аз Аллоҳ хоҳиш мекунад ки як борак мара намегардони дунё бирам, мегӯяд инҷа мақсадаш барои дидори падару модараш нест, ё барои молҳои ҷамъ кардаш нест, ё барои фарзандош нест. Инҷа мегӯяд орзу таманниёти ин ба хотири чи аст? Давоми оята гӯш кунед. Қола рабби ирҷиъуни лаалли аъмалу солиҳан фима таракту. То Парвардигоро, ман вақтҳое доштам, имкониятҳо доштам, лекин беҳуда гузаронидам, бепарвоӣ кардам, ҳеҷ аҳамият надодам. Худои меҳрубон, пас мегардуму ҳамон вақтҳоеро ки ман беҳуда гузаронидам, беаҳамиятӣ кардам, ҳамонҳоро ҷуброн мекунам. Яъне мерам дар ҳар лаҳза ёфтагим пойбанди амали солеҳ мешам. Лекин Аллоҳи меҳрубон чиш мегӯяд? Калла иннаҳа калиматун ҳува қоилуҳа ва мин вароиҳим барзахун ила явми юбъасун. Аллоҳи меҳрубон мегӯяд ҳаргиз. Ман медонистам, ман ин суханро пештарам равон кардам ки ту аз ман зора мекунӣ, тавалло мекунӣ. Барои ин тра ман гӯшзад кардам ки ҷон та вақте мегирам ҳаракат кун ки ин ҳасрата бо худат наёр. Ман пештар шуморо гуфта будам, имрӯз дигар байни ту ва байни дунё пардае гузоштам ки дигар шумо ба тарафи дунё бозгашт дигар надоред. Яъне чизе кардӣ, аллакай алҳол ҳосилша мегирӣ. Бародарони азиз ва гиромӣ, мо ҳадис дорем: инналлоҳа ла янзуру ила амволикум ва ла ила суварикум валокин янзуру ила қулубикум ва аъмоликум. Аллоҳ дар мол назар намекунад, дар сурат назар намекунад, дар насаб назар намекунад, лекин назар мекунад дар дил ва назар мекунад дар амал. Кани мо чӣ амал дорем? Яъне амали мо пеши Аллоҳи меҳрубон эътибор аст. Ҳадис дорем: ятбаъу лмайита талосатун. Се чиз аз паси мурда меравад: аҳлуҳу ва молуҳу ва амалуҳу. Бин, авлодҳош мераванд, молҳошам мебаранд, унҷа дар ҳаққи мардуму гуркану кафану дигарам метиҳанд. Сеюм, амалшам аз қафош меравад. Фаярҷиъу итнан ва ябқо воҳид. Ду таи инҳо мега пас мегарданд, якташ ҳамроҳи ҳамон мурда боқӣ мемонад. Ярҷиъу аҳлуҳу ва молуҳ ва ябқо амалуҳ. Аҳлаш қатъи молаш пас мегарда бо меояду амалша қатъи ҳамон инсон дар қабр мегузоранд. Хо хушбахт мешавад, хо бадбахт мешавад, ай дасти амалш аст. Имом Ғаззолӣ як қисса меорад, мегӯяд ки боре мегӯяд дар ҷанозаи як нафаре иштирок доштем. Дар паҳлум нигоҳ кардам, як ҷавоне буд. Ина Имом Ғаззолӣ ҳикоя дорад. Мегӯяд тарафи ҳамун ҷавон гуфтум, агар Худованд ҳамин нафаре ки ҳозир мо ҷанозаашро мехонем, агар ҳаминро зинда кунад, баъди зинда кардан ҳамин ба чӣ кор машғул мешавад? Мегӯяд ҷавон бисёр ҷавоби зебо дод. Гӯ агар Худованд ира ҷонша дубора гардона, ҳар оина то охири умрша гуфт вақтша зоир намекунад, ҳамеша пойбанди амалҳои нек ва солеҳ мешавад. Баъд мегӯяд ҷавона гуфтум ки бачам, бисёр ҷавоби хуб додиу, лекин яқин дом ки ин дуюмбора зинда намешавад, лекин ба он чизе ки гуфтӣ бачам пойбанд бош. Бале, бародарони азиз ва гиромӣ, Як қиссаи дигареро гӯш кардум. Мега, як нафар мағоза рафтанд, магазин рафтанд ва харид карданд ва назди, бигем, савдогарда омаданд. Ако ҳозир ҳама кассаҳо кордо қатӣ шидааст, не, карта қатӣ шидааст, корд ҳаст. Мега, вақте ҳамон корд ма баровардум, ҳамон карта ма баровардум, то хариди кардагима аз ҳамун дорони, аз даруни ҳамун картам, бигем, маблағша бигирад. Вақте ки, мега, пеши ҳамон аппарат да гузошташ, аз аппарат, мега, садо баромад, ки маблағат кофӣ нест. Ҳоло он ки, мега, ман медонистам, ки қариб 3 баробар аз хариди ман дар картаи ман пул буд. Мегӯяд, ман гуфтам, мумкин ки ягон хато шидааст, як бори дигар бо ҳамун картара бар ин доф. Мега, вақте бурд, гуфт, рамз хатост, яъне ҳамон рақамҳое ки ҳаст, ҳамон хато баромаданд. Мега, вақте ина дароз кард, гуфт, нақд чизе дорӣ, бите. Гуфт, мақсад, харидагита ба пули нақд гу бигир, зеро дар картаи ту маблағ нест ё рамзаш хато баромад. Баъд, мега, савдогар гуфт, имкон дорад, ки агар ҳамон корда дар пеши телефон гузошта бошӣ, имкон дорад, ки ҳамон картаи тура сӯзондагӣ бошад. Халас, мегӯяд, ман аз магазин берун шудуму дар гӯшум фақат як гапе буд: нақд чизе дорӣ, нақд дорӣ, мақсад, нақда чизе дорӣ, ки ҳисобат баробар шавад. Мегӯяд, дар зеҳни ман, бандои худоро бинед, дар зеҳни ман, мегӯяд, майдони қиёмат омад. Ман ба умеде пеши Аллоҳи меҳрубон, мегӯяд, ки дар ҳисоб, мега, истодаему ва умеди бар ҳамон намозум дорум, рӯзаам дорум, закот дорум, ҳаҷ дорум, бисёр чизҳое анҷом додаму бо умеди онҳо истодагиам. Ва мабодое, мега, яке аз Аллоҳи меҳрубон фарёде шавад, хитобе шавад, ки ҳақиқатан ту аъмолҳои зиёд кардӣ, лекин инҳоро ту дар паҳлӯи ҳасад, дар паҳлӯи бухл, дар паҳлӯи ғайбат, дар паҳлӯи ҳақорат, дар паҳлӯи, мақсад, дигар аъмоли зиштат гузоштӣ, инҳоро ҳамаша хурд нобуд кард, сӯхтанд. Ягон нақд, ягон аъмоли дигар дорӣ? Дар зеҳн, мега, ин омад. Бародарони азиз, барои ин, бародарои азиз ва гиромӣ, мо бояд ки ҳамеша пойбанди аъмол бошем ва ҳеҷ гоҳ нанозем, ки ман аъмоли зиёд дорум. Имкон дорад, ки бо як кирдори зиштмон аъмолҳомонам ҳамаш сӯзад, нобуд шавад. Хулас, қабр сеюм фарёдаш чӣ буд? Ин буд, ки ман хонаи хок ҳастам, бо худут, мақсад, хонара биё орову торете аз қолину аз курпачаву. Ин чӣ буд? Ин амали солеҳ буд. Чорум, мегӯяд, қабр мегуфтааст, ки أنا بيت الأفاعي والعقارب فاحمل الترياق وهو الصدقة. Ман хонаи морҳо ҳастам, ман хонаи каждум ҳастам, барои худат, мақсад, заҳре дар муқобили инҳо биёр, ки ӯ садақа аст. Бародарони азиз, ҳар касе ки дар дунё номи сахигӣ дорад, ҳар касе ки дар дунё дасти диҳанда дорад, ин нафар, бародарони азиз ва гиромӣ, хонаи қабрша аз азияти ин морҳову аз азияти ин хазандаҳое, ки бисёр бар болои банда мусаллат мешавад, ҳамаи онҳоро аз худ дур мекунад, замоне дар дунё ин одам, бародари азиз, сахӣ бошад. Сеюм, Панҷум баъд хонаи қабр гуфт ана байту суолин мункарин ва накир фааксир ала заҳри ла илаҳа иллаллоҳ муҳаммаду расулуллоҳ. Гуфт ман мақсад хонаи чӣ ҳастам? Гуфт ман гуфтан суоли хонаи суоли мункар накирум, яъне инҷа мункар ва накир меояд ва туро мепурсад. Дар пушти ман калимаи ла илаҳа иллаллоҳ муҳаммадун расулуллоҳро зиёд бугӯ, иншоаллоҳ гуфт аз ин шаб ту халос меёбӣ. Бародарони азиз ва гиромӣ, мо ҳамроҳи худ панҷ чиз бояд мебурдем, аз зеҳнҳотон дур накунед. Якум қироати Қуръон буд, дуюм намози шаб буд, сеюм амали солеҳ буд, бинед, чаҳорум садақа буд, панҷум ла илаҳа иллаллоҳ муҳаммадун расулуллоҳ. Ин панҷ чизро бародаро дар худотон ҷамъ кунед, ҳамроҳи худо нигаҳ доред, то агар дунётондам хайру некӣ ёбед, хонаи қабртонам дигар беташвиш мешавад. Аллоҳи меҳрубон тавфиқ монтиҳад ки аз ӯҳдаи ин сухани азизи Худо баромада тавонем ва Аллоҳро дуо кунем ки Худои меҳрубон ҳам дунёмона ҳам охиратмона обод гардона ва Аллоҳи меҳрубон ҳамеша ҳамаи мо шуморо дар паноҳи раҳмат ва исматаш нигаҳбон бошад. Иҳдина сирота алмустақим сирота аллазина анъамта алайҳим ғайрил мағзуби алайҳим валаззолин. Амин я раббал.